бардарои ман ки Lexus пурсида истода буданд. Lexus-ҳои соли 2015 сарочида нархи беҳтарин кати бардарҷонои ман. Тонировка ҳуҷҷатҳо 6 моҳи дигар американка мотор 3.5 2015 будаст. Аниқтараш бари дараш бардаро винкодаш 14 моҳ ё 8 моҳ ҳозир мебинед. ҳолаташ хушроак бардаро. кузуфош тоза. Ягон ҷош ягон майдаҳа кор надорад бардарои нархи бошанд. Нигоҳ 10-12 даст номерош. салон ҳозир мебинем. Ин салонош хел аст. Балонош нав. Оҳо салони ҷигари да салонош хушроак аст бардаро. Салони ҷигари. Без ключовой доступ, датчик слепихзон, сиденье лифт, память сидений. Винкод на 14 моҳ бари дараша. Ана ҷойстик дорад. ҳозир калидча мебёрим ебор. Торпеда чӯша бинед чӣ хушроак аст салонош. Дуведеб даст, обогрев сидений, вентиляция сидений дорад, монитор дорад. Хуб, пробегаш ҳозир мебинем. Кани чанд та гаштаги аст. Старт стоп, рулчошам рулои нави рестайлинги, ина чӣ пеш овардан. Кани заводид кунем кани. Чӣ дорад, чӣ не, чӣ ошибка дорад, чӣ не. Ошибка не ки надоштааст. Дидед 158,000 мил пробег доштааст, пробеги кам аст. Чӣ хел аст бардарҷоно? Ҳаст хел дорум, нархи беҳтарин. Сарочни охири нарх гуфтан, но боз шумо биёед аз номи канали мо гап занед, мумкин ягон маҳидаки дигар арзон кунам. Ташаккури зиёд бародаро барои дастгиритон. Лайка фаромӯш намекунед, ба канали мо обуна шавед. Авто Дубай теҷ. Lexus RX 350 соли 2007. Марҳамат бардаро тамошо кунед. Нарх 115,000 сом, срочни камтар муомила дорад. Биёед аз номи канали мо гап занед. Дискош неки 2008 будаст. Дискои рестайлинги иштаги аст. Ҳолаташ хушроак аст, камбудӣ надорад. Чӣ хел ки дастодем, боз биёед аз наздик қатъи устодон тамошо кунед. ҳуҷҷатош ҳамаш солона будаст. Дидед бардаро 50% тонировка дорад. ҳуҷҷат дорад, утилизатсияам бояд дошта бошад. Солона. Дискош балонош дар ҳолати хуб. Шишашон хушроак аст, нархи беҳтарин. Плюси калонаш медонед чӣ аст? Свети сафед бардаро. Свети сафед беҳад ин мошино ба Toyota Lexus ба нархи қимат ҳисоб мешавад. ҳолати салон бардаро. Салони светли, мебелни салон, задний дефлектор, боз чӣ дорад? Сиденье лифт, память. Канед боз чӣ дорад? Торпеда чӯша нигоҳ кунед бардарҷоно. Пробегаша мебинем, пробегаша кани пробегаш, ана пробегаш. Ось нигоҳ кунед чанд та гашт. 200,000 мил гаштаги будаст пробегаш бардаро. Мебелни руль, мультируль, монитор, обогрев сидений, коробка автомат. Торпедоша нигоҳ кунед чӣ хушроак аст. Марҳамат бардарҷоно. арзонда аст ё не? Фикротон мерсед. Лайка фаромӯш накунед, ба канали мо обуна шавед. Боз мошино арзонда аст метавонед аз канали мо пайдо кунед бардаро. Канали аслии мо ин Авто Дубай TG ва Авто Дубай TG нижний тире 2 аст бардарҷоно. Метавонед ин канали наво мо обуна шавед. Мошино арзонда аст. Ин каналба майда монда истодам. Аз шумо дастгирӣ аз мо бошад, мошинои нав ба нав барои шумо пешкаш кардам. Ташаккур. бародарҷонои ман, бародарои Opel Khar, бо диққат тамошо кунед бардаро. Барои шумо опелчаи хушроак нархи дастрас ката ёфтагем бардаро. нигоҳ кунед. Солаш 2003. Ана комплектация Enjoy бардаро. Мотор 1.6 инжектор. Дидед ҳама мотори хадавой, ҳама мотори беҳтарин ён хато намекунед. Неки ман мотори 1.8 қабурға махлас. Хуб моторчаш хушроак аст бардаро 1.6. Ана солаш 2003. ҳолаташ нигоҳ кунед чӣ хел металлик сеташ, кузуфакош тозак аст. Нархашам нархи беҳтарин аст бардаро. Беҳтарин нарх. боварӣ дорам ин мошина мумкин ҳамин шаб гирам, барои ки нарха нигоҳ кунед. ин хел мошинаи 65,000, 70,000, 75,000 дажи меомад. ина мо бардаро барои шумо 58,000 сомон монда истодаме. 58,000 сомон срочно неки охири нарх бардаро. инҷа бародари мо додари мо вардаган акаҷон ҳамин мошина ман срочни фурӯхтаниям гуфт. нархи худам мондам, гуфтам неки охири нарх розӣ шуд. 58,000 сомон. 4 балон пачка хадавоёш туб гуфта истодам. ягон ҷош ягон майда кор надоштааст. танҳо бардаро ҳуҷҷат ба фикрам надоштааст. стопчошам стопҳои Enjoy аст, на дар на сиё мошин. дидед бардаро қадо қомат дорад мошин. биёед боз худатон қатъи устодон проверка кунед, санҷед мошина маъқул кунед гиред. ҳолати салон. дидед бардаро салон чӣ хел тозак аст, мошин афгор нест. бардаро Opel Khar ин вариант барои шумо варианти хуб аст. як бор биёед тамошо кунед, маъқул шуд мегиред. неки боварӣ дорам маъқул мешавад. маъқул нашуд боз аз ин хубтарша аз канали мо метавонед пайдо кунед. ана барои чӣ кор мекунем? ҳатта лайк зекунед бардаро барои шумо. хуб аз шумо дастгирӣ намеқадар аст. ба канали дуюмамон Авто Дубай 2 аст бардарҷонои ман. канали аслии худам обуна шавед. боз мошино арзон дастрас дар ин канал ҳам мемонем. дута ҳамин канал канали аслии мо, канали оригинали мо аст. дигар ҳамаш фейк аст бардаро. климат контрол, магнитофон заводской бо инҷаш USB чӣ доштем. хуб флеш мезадаги блютуз ҳам доради.
торпеда чушам чок как хушракас штокуша биред бардам штокой кайсодор 2003 ҳои нархи штокати мешам. Пробег 218,000 километр. Рост бошад, дурӯғ бошад намедонам, неки хай ҳолаташ хушро аст мазаро. Лайка фаромӯш накунед, ба каналом ҳатмо обуна шавед. Ташаккури зиёд ба ҳаматон бардашонои ман. Боз мошина арзон дафтар боварӣ дорам, аз канали мо метавонед пайдо кунед. Чӣ хел аст на? Аз рӯи инсоф гап занед. Арзанда аст яъне. Бай. Ҳасана хел. Ташаккури зиёд. Шабатон хуш бошад.